Социальный сеть айни ҳол дар тамоми дунё, дар тамоми ҷаҳон роли дар дараҷаи аввал, дар дараҷаи якум рафтестай, дар дараҷаи якум рафтестай. Барои ҳамон қадар чӣ гуфтаниам, ки тамоми дунё бо социальный сеть кори худро хубтар, бештар ва тезтар ба натиҷаи худ мерасанд. Дар ҳамаи шабакаҳо ҳастанд. Дар вақтҳои ҷавонӣ ҳамаи чиро якборӣ попробовать кардагием, таги худ намекашем. Барои номдор шудан, номӣ шудан заҳмати бисёр кашидан дар кор аст. Ман аз хурдсолӣ дар толорое, ки он вақт дар таги подвал буданд, дар он таги подвал тамрин мекардем, машқ мекардем, ба қавли качаться мекардем. Ҳамон вақто 17-18 сол шуд мешавад, ки ма ба ҳамин қадр натиҷаҳо расидем. Мотиватсияи ман бори аввал Арнолд Шварценеггер буд. Ҳисоб завқ пайдо шуд. Бале, медидем мускулошон дам дам, мегуфтем, ки мехоҳем ранги ҳамин шавем, завқ пайдо кунем. Мақсад, кӯдакӣ ҳамин завқ буд дар ман. Дар мусобиқаи Кубок Талко Алюминзавод, Кубок Талко Алюминзавод ташкил кард, дар он мусобиқа баромад кардум, дар Регар шуд. Дар он ҷа ман чемпиони мутлақ шудам. Ин аввалин мусобиқаам буд соли 2011. Ҳам дар вазми худам, ҳам дар байни ҳамаи вазнҳо чемпиони мутлақ шудам. Лекин барои ман як шок буд, як состояние шок, барои чи ки ман худам ҳайрон мондам, чӣ ман дар бори аввал, якум бор хеле абсан чемпион шудам. Кайфа ман дар ҳами дар чемпион шуданро мебинам. Вақте ки чемпион мешӣ, ҷои якума мегири, парчами ту ба парчами Тоҷикистон мехеза ба боло, ҳамон қадар халқи тамоми дунё хеста ба як поча гимни тя гӯш мекунанд. Ана момента ку ҳамин пӯсти тана дар тана ҷудо мешавад, ҳамин ҳис мекунӣ, ки тоҷик будан та ҳис мекунӣ. Хеле ай чашмот ашк мереза, гиря мекунӣ, не ки гиряи шодиай. Дар зиндагӣ нақшҳои дар рол дар актёр шудан ҳаста. Агар ягон пешниҳод бошад, мекунем баромад. Ва як-ду филми тоҷикӣ буд, ба фикрам, баромад кардагиам, не ки дар главный роло не. Вақте ки индивидуальный шогирд мегирӣ, мисол тренерӣ, вай фақат шогирди ту нест, вай бояд ҳамчун фарзанд қабул кунӣ. Барои чӣ ки мисол на фақат дамаш, мақсад, бояд фаҳмӣ, ки саломатиш хуб аст, мисол ба чӣ кору машғулай рӯзи дар рӯз, ба қатиш ҳамчун фарзанд рафтор мекунӣ, ки мисол мақсад ҳамон одамда прият мебошам. Ай шогирдон одамои знаменитый Фарзонаи Хуршед, Меҳригори Рустам ва чанд варзишгарои дигар ҳастанд, ки мисол мо бояд тайёр мекунем ба дигар намуди варзишай. Мо аз ҳисоби физика бояд бақувват мекунем, тайёр мекунем ва баромад кардан натиҷаи хуб ба даст меоранд. Ман ростига худам ки спортсмен ҳастам, тамоми намуди варзишгароя, спортсменҳоя уважать мекунам, ҳурмат мекунам. И ҳамаша мақсад беҳтарин, хубтарин ҳастанд. Аввалин шахсе, ки дар бозиҳои олимпиада медали тиллоро ба даст овард, Дилшод Назаров. Основном дар худи расходи ҳамин ма дар танаи худам меравад, дар танаи худам мерава. Вақте ки одамое, ки ба ҳамин намуди варзиш машғуланд ва ё худшон нағз медонанд, ки танаи ма дар кам ши чи рафтагӣ набоша, пули якта дута хона рафтагиай, пули якта дута мошин рафтагиай. Барои чӣ ки дар тӯли 17-18 сол кам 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 спокойно пули якта дута хона рафтагиай. Тана оҳиста оҳиста мешавад. Чӣ хеле ки гуфтам, тӯли 17-18 сол мешавад. Вақт хеле қимата. Барои чӣ вақте мо майда будем, парвои зиндагӣ надоштем, парвои вақт надоштем, мехӯрдем, бозӣ мекардем, мегаштем. Лекин вақте ки ососта калон мешӣ ва ба қадри вақт мерасӣ, ба қадри қимати вақт мерасӣ, зиндагӣ мерасӣ, барои он қадар ҳаракат мекунӣ, ки ҳамин вақти холии худра бефоида нагзаронӣ да, ҳаракат кунӣ ягон наукаи нав, ягон, мисол, чӣ дар соҳаи варзиш, чӣ дар соҳаи, мисол, зиндагӣ, оилавӣ, ҳама тарафа, кор, бизнес, ҳама тарафа. Мақсад, вақти худро бефоида накунӣ. Бале, китоб мехонум. Рости гап, ай социальный сетьо. Мақсади асосии зиндагӣ барои фарзанд аст, барои зан, фарзанд. Мақсад, мо дар ин дунё омадем, ки баъд аз худ насл монем ва насли худро хушрӯ тарбия кунем, шитобе ки оянда да, мисол, як номӣ шаванд, номбардори падару модар, давлат. Мисол, мо аз рӯи ин фарзанд фахр кунем. Духтарбозӣ як вақти бекора. Барои чӣ? Барои чӣ ки вақти қимати худро месӯзонед. Мақсад, духтарбозӣ асосан вақти ҷавонӣ да мешавад, вақти ёшида. Мисол, вақти любой, ҳар яктаи мо ҷавонӣ дар ҷавонӣ кардагем, мисол, хаямонам ҷавоне. Мисол, вақти беақлӣ да бигем, мисол, чӣ вақти мактабӣ, чӣ вақти студентӣ, мисол, кардагем. Барои он қадар вақте ки оста оста одам калон мешавад, баъд мефаҳмад, ки на самом деле ин вақти, мисол, бефоида сӯзондум ин вақта. Танаи ма бисёри духтаро да маъқул, бисёри духтаро да маъқул нест. Барои чӣ гум? Барои чӣ ки, мисол, бисёри духтаро мебинанд, мегӯянд: «Э, фу, чӣ безеба, страшный, ужас, кошмар этот». Короче, хе ҳама вақт ки ҳамин хеле гапҳоя мегӯянд, ман ҳайрон мешавам. Дар Тоҷикистон 70 ба 30. Чӣ хе гум 70 ба 30? Мақсад, 70 фоизи духтаро да маъқул нест, 30 фоизаш да маъқулае. Оянда да мехоҳам ягон толори варзишии хидма кушом ба номи худам, мисол, Толибов Хуршед, мисол, ягон хе бренд, ягон хе вай кушом. На фақат толори варзиш, ягон хе спортивный магазин. Мақсад, ҳамин соҳаи варзиш, ҳамин бизнес фаъолияти худро дар ҳамин соҳаи варзиш истифода барам ва ҳамчун мураббӣ кам-кам, мисол, вақтҳои холигӣ мураббигиам кардан гирем и заодно бизнес, мисол, зиёд мешавад. Агар мехоҳӣ ҳам хеле мускуло пайдо кунӣ, ба канали Се Нов Ес подписаться кунед.